Санаи 9 апрели соли равон тахминан соатҳои 16:30 дақиқа ронандаи автомошини тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии TG 1045 кевет 02 Мухиддинов Аҳмадалӣ истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар ҳолати мастӣ бо хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Бӯстон бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста велосипедрон Саидов Мухиддин истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки бо канори рости роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. Дар натиҷа велосипедрон Юсупов Мухиддин ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказӣ ба ҳалокат расидааст. худи ҳамон рӯз санаи 9 апрели соли 2018 тахминан соатҳои 11:30 дақиқа ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии TG 4364 D08 Қодиров Достон истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар километри 231 дар ҳудуди деҳаи Қалачаи Арабӣ шаҳри Истаравшан дар натиҷаи риоя накардани қоидаи сабқат ва автомошини тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии AT 831902 таҳти идораи ронанда Рӯзиматов Шӯҳрат истиқоматкунандаи ноҳияи Девашиш бархӯрда ба муқобили самти ҳаракат баромада ба канори роҳ чаппа шудааст. Дар натиҷаи ин садамаи нақлиётӣ мусофирони автомошини тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатии 4364 D08 Холова Дилрабо истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон Шамсзода Малоҳат ва Қодиров Достон истиқоматкунандагони ноҳияи Ваҳдат ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан бистарӣ гашта. Мусофири дигари автомошини мазкур Икромова Муҳайё истиқоматкунандаи ноҳияи Ашт аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст.